Кулбуки Бостонӣ. Соат бо вақти маҳаллӣ 8:15. Субҳ ба хайр, тамошобинони гиромии ютуб канали СССР. Имрӯз мо дар ноҳияи Восеъ қарор дорем ва тасмим гирифтем дар қабули шаҳрвандон аз ҷониби раиси ноҳияи мазкур Шарифзода Ҷамшед Раҳмон ширкат варзем. Бо мо бошед. Рафтем. Проблемаи об надоранд хоҷагии раис. Ягон тамоман. Хай, барои чӣ хел муроҷиат мекунанд? Ҳамаи мусафир дурӯғ мегӯянд. О, 100%. Чанд бор об гирифтагӣ пахта? Се бор об гирифтагӣ. Бачум на. Шалав гӯшбор, сепшко шура. О, хай ки бадай ба ниёдаш. Мин ма бигия ки мара бите. Ма дига наём. Вазифаи асосии давлат ҳукумат амнияти мардума. Ҳазорон бор шукри ҷаноби олию ҳукуматмон, ки мо қариб бигем, агар хато накунем, 30 сол шид истиқлолиятмона, 30 солагиро қайд мекунем. Мумкин як 27 сол шид мо овози тира нашнидем. Ҳамин барои моро бас аст. Хай, буд яды кори нохалафо, ҷазошона гирифтан ҳам аз тарафи давлат, ҳам аз тарафи Парвардигор. Дигаш дар дасти худмон, дигаш дар дасти мову шумо, ма роҳбар, шумо коргар. Чориш хеле дуруст додай, бояд ки мо кору зиндагимона бибарем. Мо дар бари шумо. Ду давр вохӯрӣ кардам ҷамоатода, ҳамаи ҷамоатода ду давр вохӯрӣ кардам, ҳамаи гапома гуфтам. Ҳазорон бор шукрона мекунем, ки мардум моро нағз фаҳмиданд. Агар хатои аймо нашавад, роҳбаро, ман бовар дорам, ки мо қадри шумо кор карда метавонем. Агар не, агар супоришҳои ма иҷро нашавад, супоришҳои ҷонишином иҷро нашавад, ҳамчун барои ҳамин ҷамъият, барои ҳамин давлат, барои ягон шахсият не, ҳазорта Шарифзода биёрам инҷа, раисӣ карда наметавонам. Агар шумо дастгирӣ накунем, агар як ҷоя кор накунем, ҳамамон. Мо ҳам ҳеҷ вақт дар давоми як сол кори ҳамаи мардума буд карда намешавад. Мо нақшаи корӣ дорем. Мо куҷоеда ки мисол вохӯрӣ мекунем, ҳама нақшора мекунем. Шахсҳои мутасаддира дар ҷаласаҳомон мепурсем, ки чанд фоизи ҳамин иҷро шид. Иҷро ношидаам ҳаст. Баъзе ҳолатҳое мешавад, ки супоришҳои мо иҷро намешавад, баъзе хатогиҳои роҳбарои ташкилоту муассисаҳо қатъ мешавад, баъзе раисои ҷамоатҳо қатъ мешавад. Лекин мо дар доираи қонун ӯро ҷазо метем, ислоҳ мешаванд. Ман бовар дорам, ки мо ҳамира ислоҳ карда метавонем. Шукрона мекунем шумо дар пеш ҳама барори кор, дар пеш рӯзи 9 сентябр, рӯзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, 31-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Шумо ҳамат медонед, дигар инҷода ягон одаме нест, ки 20-сола бошад. Ҳамин хай аз 40-сола боло як чира мефаҳмад, ки истиқлолият чӣ хел ба даст омад, ба кадом заҳматҳо, ба кадом ови дидаҳо. Имрӯз 24 соат мо тинҷи ободу оромем. Ҳарчанде ки таҳдид ҳаст, лекин Тоҷикистони мо тинҷа. Туёмона гузарондестем, мачитомон фаъолият кардестиян, мактабомон фаъолият кардестиян, раҳомона ба мурури замон таҷрид шидеста. Барои моро дигар чӣ дар кор? Фақат ақли солим дар кор, ки мо ҳамин корро ардаш барем, мубориза барем барои зиндагимон. Дар ин ҷода ба ҳамаи шумо барои кор рӯзи истиқлолият муборак. Ай номи мо тамоми аҳли хонаводаву дар кадом маъракае мешинед мардума табрик бигӯем. Мо рӯзи 9 сентябр бо шукӯҳу шаҳомати бисёр хуб насиб бошад пешвоз мегирем. Дар ҳамаи ҷамоатҳо гуфтем гулгаштмон тайёр, ина боғи истироҳатимон мо барои кӯдакҳо 3-4 дига чӣ гуфтем то 9 сентябр аллакай корда медария. Ҳамаш барои ҳамин мардум, ки мардум бифаҳмад меҳнатҳои кадагии пешвои миллата бидонанд, барбод натем, шукрона кунем. Барори кор худо бошад, ки Тоҷикистони мо тинҷ, обод, ором бошад. Якдигар монда қабақандозӣ накунем, кина нагирем, хусумат нагирем, махсусан роҳбаро дили нияти поку покиза бояд дошта бошанд. Ҳама ҷо баракат мешавад, меравад. Лекин агар ба шарте ки ҳамин ду касмон, як касмон роҳбар қати вохӯрӣ кунем, як каса сиёҳ кунем, ин кор қатъи намешавад. Мараман мо қабула сар мекунем мувофиқи нақша. Ҳар рӯзи шанбе раиси ноҳия худаш бояд қабул бигузаронад. Истисно аямое ки ягон рӯзи шанбе ягон маҷлис мешавад, ягон чи мешавад, мо 9 моҳ шуд. Агар ягон рӯзи шанбе маҷлис нашуда бошад, дигар худам қабул кардам то соати 12, то ҳатто баъзе вақт то соати 1 ҳам мисол қабул кардем вақтмона, мо қабул мекунем. Барои ҳамин қабула сар мо қабулмон ҳамин хела рафти қабулмон ҳамин хела. Хай мо гуфтем шуморо дар та ба қайд мегиранд. Ҳозир 4-5 каси дигар ҳуҷҷат надошта, ман гуфтам бидароремшона, бия ма гӯшон мекунам. Хай мумкин якум бор бошад, мумкин ҳам маҷлиси мада набошад, мумкин ҳам нафаҳмида бошад. Барои ҳам 4-5 каси дигар ҳам ҳуҷҷати андоза надоштанд, ҳам барқа қарздорӣ барқа надоштанд, ҳам мисол оба надоштанд. Барои ҳамин намемонанд. Ҳамин ҳуҷҷатҳо бояд бошад. Ин ҳуҷҷатҳо барои шумоа, барои худмона. Вақте ки барқ андоза месупорем, моро пул метаҳанд, мебарем нафақа метем, муаллима метем, духтура метем. Агар не қарздор бошем ай давлат, моро пул дода наметавонанд. Барои ҳамин ира хушрӯ бифаҳмед. О занҳо маъракаҳо дар бисёр мешинед, ҳамин гапҳоро бигӯем ки раис ҳам хеле гуфт, раис ҳам хеле гуфт. Хоб ҳафтаи гузашта мо хоб қабул кардем, 18 нафар қабул кардем ҳафтаи гузашта, 18 нафар. Марамат ки Худоёрзода чандта шумо доред? Ҳамин масъалаҳои дидагӣ қариб 6 кас шамаш баррасӣ шид, 6 касша баррасӣ кардем масъалаош. Ӯ ҳар кадоми амра мувофиқи муроҷиатҳошон корбарӣ кардесем. Як 3 шаҳрвандаш масъалаи таъмир хатӣ буд, якташ масъалаи кӯмаки масъулиҳои сохтмонӣ буд, як шаҳрванд дигар масъалаи гирифтани қитъаи замини назди ҳавлигӣ буд. Унҷа ҳолату ҳамхел будае ки масъалаи вая масъалаи категорияи замина дигар карда баъд ба маҳалли аҳолинишин гузарондан накурд, баъд ура додан накурд. Хеле масъала дар баррасӣ қарор дорад. Хеле кору рафтааст. Хуб нигоҳ кунед Худоёрзода. Ина ҳамун ӯ ҳафта будагиё ягон кас омадагия ҳозир инҷо. Ӯ ҳафта омадану коршон дар давоми ҳафта иҷро нашид, бо омадан такроран. Не, мо вақти корбарӣ кардесем раис, барои ҳамин хотир ӯ иҷо омадагӣ нестанд. Хай нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Мо дар ҳамин кормон қонун иҷро шавад. Қабули шаҳрвандон маънои ӯро надорад, ки мо мисол 100% корҳоеро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ мефаҳмонад, ки ҳамин раи қонунӣ и ғайриқонунӣ. Ғайриқонунӣ бошад, мисол ҳеҷ вақт ма ягон каса маҷбур карда наметавонем дар доираи қонун ки ҳаминро иҷро кун. Лекин мешидагиша мекунем. Бисёрай ҳамин хел гап. Бисёрай мо дар мактабо мерем, инҷа мерем, уҷо мерем, ҳамаи ҳамин чӣ мешавад? Меган моро муроҷиат мекунанд. Ин муроҷиат на фақат дар ҳамин идора бояд бошад. Дар вохӯриҳое ки ҷое мерем, муроҷиат бисёрай. Худоёрзода бибинем, масъалатонро ҳал кунем. Дар доираи қонун ҳал кунем. Ман ҳар ҳафта мепурсам. Хуб бишинем, занон. Шумо дар чӣ масъала буд? Муҳтарам раис, иҷоза шудистам. Ба суд муроҷиат кардагиам, маълумот мо пешниҳод. Ҳамон масъалае ки Салимова Шарофат, Салимова Шарофат дар Салимов Орзу чи баромадан дар Радиои Озодӣ. Ки дар иҷтимоӣ дар баромадан гуфтам ки мо дар қадар мисол таъсири манфӣ расониданд. Ман прокуратура дар, милитсия дар, шумо дар вобаста кардам, гуфтам ҳамаша бирем. Рӯзои наздик бартараф мешуда, муҳтарам раис. Бибинед дар доираи қонун, агар гапи ваё рост бошад ки шумо иҷа дар ролбозӣ мекунед, ҷавобшам мега. Шумо то охира бар, барое ки муроҷиат раиси ноҳияда кард. Раиси ноҳия ҷавобгарай, масъулай дар назди давлатам, дар назди Парвардигорам. 250 000 аҳолӣ ман ҷавобгӯям. Шумо ҳам ҳамчунин. Барои ҳамин бибинем, иҷро шида бошад, амал иҷро нашида бошад, бо мада такроран муроҷиат мекунам. Барои ҳамин шумо иштирок мекунед. Ман ҳуқуқшинос. Чанд та хита вобаста карда буд? 5 тамада вобаста буд, 100 та. Ҳеҷ бовар намекунам. Агар ҳамаш иҷро шавад, чи доираи қонунро бикунем. 100% дар доираи қонун. Агар ба шарти ғайриқонунӣ бошад, ҳамон шахс дар менависем, метеншона ки ҳамин дар доираи Бале, 100% ҷавобшон гардондаги, 105 100% дуруст шидагиан дар асоси қонун. Хайр бошад, комитети замин. Муҳтарам раис, дар қабли шаҳрвандон ҳафтаи гузашта 4 нафар ба кумитаи идораи замин ноҳия вобаста шуда буд. Шаҳрванд Ориф Турахон қитъаи замин аз давлатӣ талаб намуд, ки ҳамин қитъаи замин дар маҳал дар якҷоягӣ заминсози ҷамоат ҳуқуқшиноси дастгоҳи раиси ноҳия рафтем. Қитъае ки замин талаб мекунад ба фонди манзил гузаронда нашуда, замини корами обӣ мебошад, фаҳмонда додем. Санад кунен, имзо бигиред. Нисбати дигар шаҳрвандоне ки оиди ҳуҷҷатгузорӣ муроҷиат намуда буданд, онҳо фаҳмонда дид ки дар баррасиам ҳуҷҷатгузорӣ мекунем. Бибинед, чи муҳлат дорад. Хуб шуд. Муроҷиати шаҳрвандон муҳлат дорад дар доираи қонун, дар бораи муроҷиати шаҳр, қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шаҳрвандон. Донед ҳама шаҳр, касе ки дар инҷа иштирок мекунад, ҳамон қонунро бояд бидонад. Ки дар бо вобаста буд ки ӯ ҳафта архитектор, шумо дар буд ҳафта. Ин барои ягон шахсияти ягон кас нест. Ин барои ҳамин иҷроиши андоза, иҷроиши қарзи барқа, иҷроиши мисол ҳамин. Хуб, ҷа номнавис кардагиай Худоёров Холназар. Ҷамоати деҳоти Тугарак оиди ҳуҷҷатгузорӣ намудани замин аз явлигӣ. Чӣ хеле тавоисозӣ? Кор кардестӣ? Шакаров мехӯрем гуфти хонада, дигар фарёд накард. Ма барои ҳуҷҷатгузорӣ ҳамин замини хонаҳо 3 сол боз ҳамин даъвода доштам. Лекин барои миннатдорӣ омадагим раисобо, шумо кӯшиши ғайрат мекунед ки мисол райони Восеро мисол обод кардестед ба халқи хидмат, ба халқи 250 ҳазораи райони Восе хизмати худтона дидаистем, кардастем. Раҳмати калон барои ҳуҷҷатгузорӣ дастгирӣ намуда шумо моро хурсанд кардем, ба муроду мақсадам расондем. Саломат бошед. Ду ҷода зур мея, баъд мея ҳукумату балниса. Ягон дигар органода ӯ повискат метан, даъватнома метан, худо натан ҳам ҷода. На ки иҷа идораи ҳукумату балниса мардум зур мея мея. Хай коротон буд шида бошад, ҳозир мо уқа меҳната накардем. Дар якҷоягӣ шумо қати кор мекунем. Шумо қати кор мекунем, дастгирӣ кунем. Ай ҳамаи шумо вобастагӣ дорад. Ҳамин пушти хона тоза бошад, девор сафед кардагӣ бошад, дарвоза бошад. Мисол ҳамин ин мода инам истиқлолият ҳам як чиз шумо саҳм гузоштагитон. Шарт нест. Ман медонам ки шумо мисол корхонаҳои калон кардан наметавонед. Корхонаҳои калонро бо мекунанд, одамое ҳастанд мекунанд. Шумо ва ҳеҷ кардан наметавонед. Девортонро сафед кунед, хонатонро поку покиза кунед. Ҳамин мода худаш истиқлолиятда саҳм гузоштанад. Барои кор шумода раҳмати калон. Ҳуҷҷатотонро бинед. Баъзи ангурбоғ Барои миннатдоргӣ омадам. Е бача, ирӯз чӣ хеле рӯза? Чӣ кор кардем? Фарзандон барои ҷузъи мактаб, чизои мактабӣ, дафтар, либоси мактаб. Ҳамаш дар 100% сара либос сумка, наски. Хай тарбия кунед. Тарбия кунед, фаҳмидӣ? Ки мисол нағз бихонанд. Духтарай, писарай мақсад монед ки мехонанд. Тамом мехонанд. Зиндагии худшда соҳиб. Дидем ҳоли занако раиси ноҳия, занҳо ҷонишини сарвазир, занҳо мудири маориф, занҳо муаллима, чӣ ягон ҷой чи зиндагиро бурдестем, мебара ҳар кас. Баро дигар камбудӣ надорӣ? Шавҳар мисоли 92 дар ами ҷангои бародаркиш вафот кардия. Як 26-27 сол ҳар ҷо иҷора мешиштам. Ма ба ами ҳукумати ноҳияи Восе ҳазор раҳмат мегӯм, ки мара 4 соти замин назди ҳавлигӣ додан, ман ами дарои мардум халос шидам. Баъд ҳози як 3 сола бачам студента, 3 солае ки нам хеле маиб шидам, як се хона кардам, зурум нарасидиста. Агар ягон мисол соҳибкора, ягон ҳоҷия агар мешид, ягон кӯмак мекардем, ман кӯмак соз мекардам. Хоб, мо ҳам ҳама харҷотумонам мебинем, хай шароитам бисёр ба ҳамин бигем ҳар як 10 рӯза маҷлис мегузорем, соҳаи иқтисодаву сохтумондаву саноатда ки кор кунанд, ҳамин як чи ба ҳамин барасад. Ҳамин хеле хеле саломат бошед, саломат бошед. Номнавис кунем, мебинем ки ҳамин чӣ мо субвенсия даем, дотатсия моро давлат бовар мекунем, моро давлат пул метавад, моро маблағ метавад ки мо нафақаву маълимаву дигар дигарша бовар кунем. Қариб 60% маблағҳомон аз ҳисоби давлат аст. Масъалаи мо пулизи мо намерасад, мо хоҷагӣ дорем. Деҳаи Навбаҳор? Деҳаи Навбаҳор. Охирон деҳаи Тугарак? Не, ай Тугарак не. Чанд гектар замин дорӣ? 6 гектар пахта дорем, 1 гектар боғ, 2 гектар ғалла. Чанд бор об мондӣ? Як бор пурра об додем, об якма овидем, дар ним шо додем, об қоқ шид. Як 19 рӯз об наомад, бо як рӯз омад, бо қоқ шид як рӯзи дига, бо 4 рӯза қоқ. Ки бадхоз нест? Муовини аввал? Муҳтарам раис, хоҷагии ӯ дар як ҷо ҷойгир шудагия ки доим об дора раисӣ. Ина мо мерем мебинем хоҷагира. Проблемаи об надоранд хоҷагиё раис. Ягон тамоман. Хай барои чӣ хел муроҷиат мекунанд? Ҳамин мусафир дурӯғ мегӯянд. О, 100%. Чанд бор об гирифтагия пахта? 3 бор об гирифтагия. Об дар ҳамин бепроблема раис меояд. Ман бовар надорам. Ман заминта меом мебинам. Ҳамин шахсан худам меом мебинам заминта. Марҳамат. Меом мебинам заминта. Мо исол шумо медонед ки 82% заминои ноҳияи Восе насос қатъиян, мотор қатъиян. Чӣ хел хай агар ба шарте пеш ягон бор рафта бошед, чанд қа кор мекунад, чӣ хеле кор мекунад, ҳамаш кӯна. Ҳазор раҳмат ҳамин ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонда исол ба нақша гирифтагиам, тендерда гузаштагӣ мо қариб 40% мумкин насосомона ай ҳамин моҳи октябр ивазкуниша сар кунем. Ман худам рафтам хоҷагии деҳқонии қатъи вохӯрӣ кардам, гуфт раҳмат раис ки мо 5 солаҳо будам, ҷо ова намедидем. 5 солаҳо буд. Ҳамин сол баъди 5 сол якум бор об омада, мо пахтамона ина 2 ов гирифтем, хай бо мегирем ова. Навбат кардем, хай бисёр мегардонанд, чӣ мекунанд, якҷоя идораи об қати кор кардан дар кор, якҷоя идораи об қати кор кардан дар кор, ай пули об аз хӯрдан дар кор. Дигар чӣ буд? Мебинем, мебинем. Устам бибинем. Агар ба шарте ки ҳамин мусафир об гирифтагӣ бошад, ҳеҷ вақт иҷа намеяд. Намеяд, иҷа намеяд. Ҳастем, мо намегим нагирифтем. Як мо пурра гирифтем, шукрона Худо. Дуюм мо пахтачинга сар кардем? Не, чина сар накардем. Ҳамин сол касе кам об гирифт, мо ҳам гир гаштесем, мегӯм ку хатак ба хатаки пахта гир гаштам. Ҳамин сол касе ки кам об гирифт, ҳосили хуб гирифтагӣ, ҳосили хуб аст. Баъзе ҳолатҳое шид ки мо то ҳатто оби пахтара манъ кардем, нагирифтем, ами дар кор нест. Гапи моро касе нагирифт, пахта баланда беҳосил шид. Касе гирифт, ҳозир пахташ ҳосил дорад. Хай меом, ман худам хабар мегирам. Чӣ кор кунам? Раис ами ҷашид чӣ накард, аҳамият на. Ман шуморо шинавидум, ман ки чӣ намекунам, муҳтарам раис. Аз соли 2015 қарор дорен, ҳамин қарор дар замин гирифтагӣ нестен? Не, фурӯхтан. Намегум, ӯ одама фурӯхтанаш. Баъд мора 3 сол шид қарора овард дод, акай Алихона зора кардам, Туғайра бурд, Ризо, акай Ризо, ду рес ҳанг 300 барои духтари бева ман рехтам. Шумо Қунтепа бисёр мерем, бин квартираи мара бинин гирятун. Ё нест, нағз мекунем, нағз мешава. Ай ки зур мара чора надидесам. Бурдан дар Туғай доданум, гуфтам инҷа ова ин ахир ду рес ҳанга ман ба пенсам бурдам. Ман се оператсия хӯрдагиам. Баъд чӣ шид ки? Мара Камолов Умарқир медонам, ман янгаш мешам. Ки юда баъд бурдем, мо замин додем, аммо аз сабабе ки хулосаи геология дастрас шидагӣ набуд, аммо даври санҷӣ шуда. Баъд аз тарафи прокуратураи генералӣ пешниҳод шид, эътироз шид барои бекор карданаш. Хай вози кумитаи замин ҳуҷҷатҳоша баррасӣ кардааст, хулосаи геологияша гирифтагиам, барои такроран баъд пешниҳод кардан корбарӣ рафтааст. Нигоҳ кунед, дар ки ҷое ки метавонад қонунӣ ҳуҷҷатҳошона бикунед, ҳуҷҷатҳошона бикунед, таҳти қонун дар назорат кунед. Фаҳмидӣ ки ҳар дустона нависонду. Хай мебинам бо шумо. Саломат бошед. Омада буд, ман қабулш кардам. Ман қабулш кардам. Охи ин кор як якбора буд намешавад, ин кор як равиши худша дорад. Шароити хонашон вазмине, акай раис, неми ҷанг ҷанҷола як бор рафта, гирифтум хотири зиндагиш вайрон нашавад, гуфта роиш кардам, кӯдаки индивалид дорад. Ҳамин духтари худат боша, ҳама чиза сабр мекунад, ҳама чиза тоқат кардӣ. Ман ӯ дафъа духтарта муаррифӣ карда будам ки ин духтари як занаке ҳаста ки ҳамонро агар дар чи тиллоӣ эълон кунем мешавад. Ҳамун шавҳар қатӣ, ҳамун қадр бо тоқат кардию зиндагита бурдӣ. На ҷидо шида, на ҳичи. Ҳамин зан ай данғара, ай ман мешиносам, мо уҷа қабул мекардем. Ҳамин хел азобе кашидагие ки дар зиндагӣ монуш бирава. Тамом азоб ҳамин қам мешавад, лекин тоқат кард. Ҳозир хай шавҳаршам соз шид, ҳамин хелай? Ина бас кард, ҳама 2 сол шид. Бас кард, ина сабр чӣ хел хуб аст. 30 сол ай 90. Ҳозир як духтари ҳозирара як даҳ гап нагуфтае ки ҳам телефона мегирад, очашка телефон мекунад. Насиҳат кардан дар кор фарзандора, тоқат кардан дар кор, тоқат кардан дар кор. Мо мебинем ин масъаларо ки бинавис комитети замин арзуотонро пешниҳод кардем, арзуотонро пешниҳод кардем. Бигирен арзуотонро бибинем, масъалаи камбизоатиро ҳам бибин. Фаҳмидӣ? Супориш як бор гирифта будем. Супориш гирифта будем. Ҳақиқӣ бисанҷед. Ҳақиқӣ бисанҷед. Баъд корро иҷро кунед. Бигирен, чӣ гирен, як ки ҷое бошанд ё мегиранд. Ҷудошавии оила нашавад, сабр ки хоҳари азиз, фаҳмидӣ? Бача, ҳазор раҳмат аввал ба шумо ки дар ин хел ами маҷлисом ами озод амиҷа хидма ҳис кесам. Аввал ҳазор раҳмат ба шумо, худо. Эмома Ҷамагул. Бачаи ман донишҷӯе дар Данғара бояд бизгара, ҳуҷҷатҳошам мебуд, месупорид, справкара айчи гирифт, ай ҷамоат гирифт ва ай камато ҳамҷа дар справкаш доданд. Справкаша доданд, бояд ки поискаш додаянд, поискаш додаянд, меомада поискаш додам, камтарам бачаи ма саросима шидай, гуфта ма донишҷӯ шидам, гуфта ам поискара камтар ами хел қат кадай. Барои ҳамун қад 4 рӯз мешавад ки даводав кесам, ҳуҷҷатҳоша ҳамаша овардан, паспортша ҳуҷҷатҳоша овардан дар вайкамал маҳкам кардан. Омам чанд рӯз бахшиш пурсидам, бачам ҳам овардам, бахшиш пурсидам. 4 рӯзе рафта омадесам, худмия одами камбағал рафта омадесам, бояд ки ҳуҷҷатҳоша айнами чӣ бигирам? Ҳова комиссия бояд ҳуҷҷатҳоро бигирам, ҳуҷҷатҳоро мара надесам. Ох, гуфтум хат кард. Тарсида, тарс гуфтум овардам бачама, 2 рӯз овардам бахшиш пурсид, аташам омад бахшиш пурсидем, хеле бахшиш кардем, худам ҳамчун модар. Фақат Шумо медонед ки мо соли гузашта саркаша прокуратура дела кард, сеташа ҷазо дод. Сеташа мерава мешина дар маҳбас барои саркашӣ кардан ай даъват ки фармони президент ай. Бача вақте ки ба синни соли даъватӣ расид, падару модар ӯҳдадор ай дар қонунаш нависондагиай ки ба комиссариати ҳарбӣ бирава ба қайд бигирад. Ай мо чӣ хел? Ай мо мегирезонам, намебаранд. Дигар роҳи гирез нест, ки ҷое да бош. Ҳоли Россия рафтагиҳошонам чӣ кардастиян, гирехтагиҳош омада гузашта гирехта, мози мегардонанд, меоранд шуна. Кор нокарда мегардонанд, меоранд. Чӣ вай хеле мекунем? Хизмат кунанд, мардбача мешаванд. Дӯстдории падару модар мешавад, дӯстдории падару модар зиёд мешавад. Накунед хеле. Ҳам хондагиш ҳам меравад дигар. Хондагӣ ҳам меравад. Ман мебинам дохил мешавад. Гузашт, гузашт. Гузашт, мора ҳар рӯз телефон кардастан ки бачатон биёре, бояд айвайкамад ва чиёма бигирам. Ҳуҷҷатоша, паспортша бигирам. Маълумотномаро биёрен шумо ай донишгоҳи давлатӣ Данғара. Ана мегӯям ки мора справка биёрем. Маълумотнома биёр, ман ҳуҷҷатоша 100% ман дохил шида бошам, ман агар ҳамаи даъватам ки бимонам меравам мехонам. Дохил шида бошам. Надесам, чӣ хел кунам аймҷа? Маълумотномаро биёрен ки хушнос кор кунем. Наметавонам саргардон мешавам 4-5 рӯз. Бигузор хато ҳам карда бошад, ӯ хатогиш ислом мешавад. Мо барои ҳамин роҳ барем. Ҷавобгарии мо бисёртара кард. Дар назди давлат ҳам моро ҷазо бисёр метаҳанд нисбати халқи оддӣ. Хел накунед ки роҳбар ҳам хел мешина, мехӯра, мошина сувор мешава, ҷазо наметаҳанд. Мо ҳам дар назди қонун ҷавобгарем. Бисёртар ҷазомон метаҳанд нисбати шумо. Танзими расму инодам дигаштам. Барои ҳамин шумо ҳам моро бифаҳмед, лекин хушрӯ қабул кунед, доираи қонунда бошад. Донишгоҳи давлатӣ Данғарада мебарем, майли бо нарава, бо пул расход кардааст бира. Барем, телефон қатӣ мегем, агар ба шарте чӣ бошад, ҳуҷҷатҳошонро битен, бираванд дохил шаванд. Хайруллоева Шаробгул, муаллимаи мактаби санъати ноҳияи Восеъ. 2 сол пеш авария карда будам, ҳамин чашмда зарар дода буд, оҳиста оҳиста намебинам дигар. Ина рафтам, акаи тавбат кардам, ҳамин маблағам намерасад. Агар боша, камеам боша, кӯмак. Хонда ҳеҷ ке не, бачаам на. О, хая ки бидай айбанёдаш. Айбанёдаш буд. Айбанёдаш буд охи. То ҳеҷ ена буд, жалоб намекардем. Бачаҳо ки нарафтан. Ман мехоҳам ҳамаи мардуми мо хел бошад. Ҳамин хел ба баракат бошад. Хуб, чӣ гуфтан? 22 000 сомонӣ гуфтагиам, камака кӯмакам бошад. Мебинем, арзуотонро бинависем, таҳти назорат мегирем. Майлиш? Саброва Давлатбекӣ. Медонед, ҳамин вақте ки мардак мемра, замин ами одами гира. Тамоми ҷо варақ хӯрак гирифта чинда фурӯш дода. Ами одам ина бра ҳами чиёра бибихда. Чӣ кор кунем? Мара бугӯ ки чӣ кор кунем, мара бугӯ. Мара бити. Ами замина бити. Ки дарак дорад ки? Ай, муаллима, шумо Алихон. Мешнавед? Ҳа? Не, ман гӯш кун. Ҳами коғазҳои ман ина як соли пурашдаги омада. Не, шумо Ягон майда чораи мара надидам. Данғара рафта. Суди иқтисодии вилоят дар инҷода, суди иқтисодии вилояти Хатлон дар арзаи даъвогӣ ҳамаи ҳамин ҳаста. Мебинам хушинос. Бачаи ман коркуни органай наметона омада, ман худам ба хоҳиши худам гуфтам, ман даъво мекунам, бачам чанд бор омад, ҳамин коғаза битед. Ягон хеле шӯъбаи умумӣ ягон бор арза надоранд ё? Арза шумо ҳукумати ноҳияда муроҷиат кардагӣ? Не, ҳозир ман ина хидмат. Ова. Кай муроҷиат кардӣ? Ин ҳамин коғазҳои як сол шидаги. Коғазҳоро ман дидем, суд арзаи даъвогӣ ба суди иқтисодии вилояти Хатлона, ишам аз суд ҷавоб гардондагиянд шуморо. Чора надидам. Як бало ки додарҷон. Хоб. Ҳуқуқшинос комитети замин занон шумо ҳам бинависед. Ана ҳамин кӯчоида гул бестака. Раиси ҷамоати хунмон ана раиси ҳукумата бировардан. Баъд ман хаяка тай дила шидам, гуфтам бе ҳами як бор дига ҳами пеши ҳами додарам бирам ку чӣ меган намеган, ҳами ма пеш тавомам ки илтимос ака Ҳоли ира месанҷанд, мебинанд, ба ҳафтаи дига бо биё. Фаҳмидӣ? Рӯзи шанбе. Рӯзи шанбе бо биё ку ма чӣ хел аввал ҳоли ма ягон чи ҳоли намедонам ки чӣ гап аст. Гарида биёрум ай хона. Биёрам ашаво. Хушинос бибинем. Ира ягон чӣ ку ҳуҷҷатошонам не копия кунем. Копия кунем якум шаба тешон. Ҳама шаб. Мин ма бигия ки мара бите. Ма дига наём. Қонун да боша мекунам, ғайри қонунӣ боша намекунам. Ама ин ҳамин бо нагия ки раис. Ҳамин қонун да боша маҷбур мекунам, мекунам, метавонам. Охе ина имзора бояд ҳамин ма савод надорам, ма хондагӣ нестам. Бояд ин ҳамин се нафар дар хонамон ма наи ду бача дорум, духтар ма хай шуд додум, се нафар хай худам. Бояд имзои мара бигира ҳамун Бобоев Комил, имзои мара бигира, ай бача ма бигира, аю бача ма бигира ва заминша бигира. Бе иҷозат ё саҳмшона гирифтагӣ. Ана ӯ сағра Бобоев Комил ҳамин сума кутара дод дар ҳамин раиси ҳукумата дод. Имзои ҳамун одамо ҳаст. Оли гӯш ки додар. Исбот накунӣ набу гапота ҷавоб мегӯй бо чӣ дакор? Э, додарҷон гӯш ки ҳамин сума барои ки ҳамин хой раис хидмон даду куҷое даду ягон майда додар чораи моро надид. Раисҳои пешаи мо коркардагӣ бисёр раисҳои хуб буданд. Е раис хуб набуд. Бовар кардам. Агар раиси хуб мешид додарҷон, имзои моро мегирифт, баъд ӯро медод замини моро. Хай раҳмат калом. Мо масъалаи ҳамо мо дигар ҷода кор кардасем, масъала ҳамо гуфтан хай Хуҷаёров қатъи ӯра масъалаи маоша гап задам. Хуҷаёров гуфт майли биё пешам ҳал мекунам. Мо я замин дорем, ай соли 2001 дадаи ма харидагия, налог ҳамаша месупора, ай соли 2008 як кас дига сертификат кадай, ҳамура истифода намебарад, дасти мо дай, мо киштукорӣ ҳамаша мекунем, зиндагимон айрӯи ҳамуна назди ҳавлигӣ аст. Мо ози хонаи амаким даштагием, амаким инвалид аст, ҳамура агар имконият бошад дастгирӣ мекардем барои сертификат дар соли 2008 кардагия, бояд қонуни қатъи 3 сол да чӣ мекард хона кардагие ки ма дар оҷа сертификат кардагие ки ва ғайриманқулу манқул астае ку чизода ки хона кардам 3000 сомонӣ расход кардам, хона кардам, дар натиҷаи обу боронгарӣ дар таи об мондааст гуфтагиай. Уҷа ҳечи кардагӣ нест. Мо Ҳусейнов касе бошад набошад духтура ҳамон Ҳусейнов Маҳмадмурод ки нисбати ҳамин замини ҳамиё вайз мекунад, ҳамон ҳолатҳои охи, ҳамон ки сертификат карда бечизи чизе ки бошад набошад ҳуқуқшинос доираи қонун дор. Комитети замин бибинед, барен бисанед, дуруст мегӯянд. Ҳамин баъзе ҳолатҳо, баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки ҳамин қонунира ғайри қонунира дар қонун медаранд, мегӯяд ки инами хеле инами хеле, ӯро санҷидан дар кор, ӯро санҷидан дар кор. Даври муаллима раиси ҷамоат буданда ӯ Ҳусейни Маҳмадмурод буда замин дода ҷамоат. Ҳамин замина? Не, дигар ҷо замин додагиам. Бо ҳозир бо барои ҷа бо даъво дорад. Тамом, ҳамин хел ки боша, ман раиси ноҳияям, ман раиси ноҳияям, ира мо бояд ҳал кунем, тамом. Барои чӣ ӯра замин алоҳида додам, бо ё омадагӣ ё одама чӣ мегӯяд? Биги комитети замин чи ҳал кунен, ҳафтаи дига ма дорем. Дига дадаи мара барои ҳамин замин 1-2 сол доғи судӣ додагиан, ҳабси хонагӣ кардагиан. Ман хонданӣ да будам, ман да дадам ягон сум роӣ намекард барои хондан. Ман дастгирӣ мекунам, дастгирӣ мекунем, дар доираи қонун ҳал мекунем. Ҳамон одам хондана давом додед, ақлат бояд солим бошад. Шумо мода дар коред, шумо мода дар коред, ҷамъията дар коред, ҷамъията дар коре накардам. Бигирен мада ҳамон одама бигирен биёред. Балисада кор мекардам, ҳозир поликлиника даем, худам кабинет ма худам кардагим, таҷҳизото ма худам овардагим. Хизмат кунед мардум даму дастгиритон. Иншоалло дастгирӣ кунем. Чия? Ҳам касала. Хоб? Пешапам рафтем, ёрдам накард. Ман ҳамаҷо пиёда рафтем. Киҷо? Пиёда, пиёда. Баъд ин мезанам. Ҳамин восе? Пиёда Душанбе рафтем? Ҳамин мошин мепарем, ба ин мошин. Меги кия иҷода? Пулию хароҷотушам ман метавам, уҷа мегӯм қабулуш мекунам, чизе бошад бикунем. Ҳамаша. Чӣ гап мешиносиш Алихон? Не, ман якам. Чӣ хел ҳамин Ҷамоат роҳбари гурӯҳи корӣ худ дар ҳамҷо зиндагӣ мекунӣ. Қабулш мекунад, чӣ хароҷоте ки мекунад, ҳисоби раис мешавад. Фаҳмидӣ? Чӣ хароҷоте мешавад, ман ёрдамат мекунам. Ма абдумака пеши шумо ку се фарзанд дорум, шумурдагия гуфтум ку додарам ғамонета давлени бобом баланд шудеса, ама мега ба зиндагӣ бадани ма давдав ки ягон ҷо замин, ягон ҷо хута ҷо ки баъди мурдани ма дар майдон намонед. Муҳтарам раисҷон, ман дар оҷа наметавонам истода. Майли шохир, аввал мераванд, мебинанд, месанҷанд, низомнома қонуни худша дорад. Баъд оли набурам бинанд шароити худша. Мераванд, ман барои гуфтесим комиссия мераванд, мебинанд, дар доираи қонунҳо ҳал мекунанд. Ҳеҷ чи нест ки шаҳрванд қабули шаҳрвандон омад, ҳатман бояд кори ӯ иҷро шавад. Чи нест, мо ҳам дар доираи қонун месанҷем, мебинем, барои ҳамин муҳлат метаҳам. 15 рӯз, як моҳ муҳлат метаҳам ки мисол ҳамин чӣ шавад. Доираи қонун да бошад, мебинанд ҳам худат ранги инамиё мода амӯи. Ҳамин раиси ноҳияда як дар конститутсия ҳам як овоз дорӣ, як кас барои ҳамин мебинам, мебинам. Киҷо омадӣ? Мешносен шаҳр, ҳама мешносад. Чӣ хеле нағзи соли саломатиё набошем. Исол ваъда кардем, мо як кира мебарам. Эҳсон Ҳоҷиумеда мебарам. Агар об ба шарте мебинанд, о ҳамин барояд, сарат якта ови чӣ қадр исол камтар ҳавлиёшон. Бо чӣ проблема дорӣ? Ҳамунҷа чӣ да хароҷот карда омадаӣ? Кия инҷа хароҷотҳои рашам чен ки? Намоз мехонад. Ин ягона одаме ҳаста ки ҷаноб ёрӣ мешиносад. Саломат бошед. Ман ҳазор бор раҳмат шумо да мегӯм. Шумо бода идеал шудед байни мардум да ҳеҷ ҷое да мисол меорам. Ҳамин ростша бигир ки мисол ҳамин одам ҳавлиша чӣ хел кор мекунад, чӣ хел зиндагӣ. Ягон бор аз шикоят наёмада. Мо худ мо фаҳмидем ки писарат буда дохил шуда 3700 сомон, 3700 сом пули чӣ надошта, хай як сол мехона, баъд мумкин баъд хеле буҷет никардан. Барои соли якумша ман пулша ё наёмадан, мо хумо фаҳмидем через ягон кас, мо фарёдш кардем, ҳам хеле баъд пул додем ки брат фарзандат бихонад. Хай назорат кун. Ҳамин бобаё мекунем. Хоҷаева Саодат. Ина номи ина намепурсем, хом мегӯем. О, неки озираша ем шаҳр омадем аз Душанбе. Кадом кӯчада зиндагӣ? Кӯчадаем Бобоҷон Ғафурда. Бобоҷон Ғафур. Чанд? Ака озира шудам, мо зиндагӣ намекунем. Хоб, хай гӯш мекунем. Чӣ гап? Хай муҳтарам раис, мо як бор қати шумо бохирӣ кардагӣ будем, омада будам нав. Хай дар бораи ҳамин замин бисёр вазъият безебаёзии шаҳрда. Замин аз явлигӣ? Бачаакам буд ҳамин шаҳр, дар бачаҳои болаёқат шаҳри Душанбе мехона. Хай бачам ҳамаҷо бачаҳои болаёқада мехона, бобаҳои хубу аъло хондиста. Ман мегӯм, ман как як бача дорам, ман худам модари танҳоям. Мегӯм, хай бихона, бо пага оянда нигоҳ мекуна. Хайм хеле шидем ака. Хеле шидем? Хай. Шавҳар чуда? Нест. 4 моҳ дар қадам буд ки ҷудо шудагӣ. Ҷудо шудагӣ? Куҷо рафт? Мо намедонем. Аз киши? Айби мо нест. Ҳеҷ кас шаб бегуноҳ, ҳама шаб бегуноҳ. Хай шидака. Бачаи ма хай худаш мехона, иншоалло. Ҳамин ҳисоби хонам вазъиятмон безебе ки квартира дар шаҳр айҷа ба уҷа, айҷа ба иҷа бо ҳама қиматӣ намедорам, мондем дигар, дар иҷам хона надорем. Се хоҳарак мо ҳамҷа квартира да. Ҳамин осуда дар Тоҷикистон, ҳамин Америка бузургтарин давлат ай, 90%-ш ба қарз зиндагӣ мекунад. 90%-ш хона надорад. Хона надорад. Қиматтарин замини хона дар Америка. Ҳоли мардуми мо ҳавас мекунанд, во хона харида наметавонанд. Барои ҳамин иҷора мешинанд ки мисол ҳамин хел. Лекин қарз гирифта ай банк коршона бурдан мегирад. Мо кор мекунем, ҳамшира шавқати мисол ҳамин лоседам хизмат кардагием. Баъди хатми фаҳмидам шуморо. Кор кардагием. Не ки ҳозир мо ба 500-600 сум ойликмон на суми квартира метем, на буда. Ай бисайсой бехонагӣ занаш партоф рафт, шуд буда қати шавҳар кард. Ина боз се хоҳарам ҳамҷа дар квартира мешинам бечора. Ӯ рӯз телефон кан ки як квартира хезондесаймон бо фикр юра кадестам. Хая ками як курба дошта бошӣ бо дига. Мебинем ҳал мекунем, ҳеч гап зиқ нашин. Зиқ нашин. Вақта бо хисм омад. Гуфтам қабули шумо да хай сад бор мо шукрона мекунем ки тинҷия. Мо ҳам кор мекунем ҳамшира шавқатам хай мисол. Дар вақти домано ҳам ҷаморо мегуфтан агар кор накунед статья қасиртон мекунем. Вазмин шидем, амҷа да домана да касал шидем. Бо духтаракои амра мурда буданд. Хай мо зиндаем, лекин хай ами ҳисоб як ами хона камтар танқисӣ кашидастем. Моҳи феврал ба мар назди шумо омадем. Аз тамоми кулли ноҳияи Восеъ шаҳрвандон шахсан аз номи худам миннатдории худро ба шумо мерасонам ки шумо дастгирии шумо қади нотариуси ноҳияи Восеъ фаъолият карда истодааст. Раҳмати калон миннатдорем. Муҳтарам раис, кулли 2 сол шуд ки ман ҳамин ноҳияи Восеъда зиндагӣ мекунам, нафақахӯри вазорати корҳои дохилӣ ҳастам. Давлати сохти конститутсияро барқарор кардан солҳои 93 иштирок кардам. Навкарои ҷануби ҳастам, мемонам ҳама вақт. Амир раиси маҳаллаи кӯчаи Ҳасан Сафаров дар муддати 2 сол шид якчанд маротиба муроҷиат кардем ҷамоати райони Восеъ. Гуфтем амина алиш кунед. Ами одами намешидани сами хича ба ҳамин маҳалла намерасонад, як ду ай бемор ай касалӣ хабардор намешавад. Чандин маротиба муроҷиат кардем, як кас дастгирӣ накард. Партовгоҳ дар назди магазини нав кушодаган чорэтажа Армон 3-4 метр ба хонаро мондаги кӯдакош бемор шидагиянд. Мега куҷо муроҷиат кунам? Ман гуфтам рафтам муроҷиат мекунам раиси ноҳияда. Ахир нажда гирифтан маҳкамаш карданд, ҳабсш карданд. Шайтони раиси маҳалла ҳабс карданд. Нобутияма замини мара гирифтагиай, замини мара даромадагӣ замин назди авлигӣ ма гирифтагиай. Ариза дорем? Не, ариза нанавишта, чида ма ба тариқи шифоҳии шуморо мегӯям муҳтарам раис, мо да одами даргоҳ ки раиси маҳалла шава ҳамҷоро обод кунад, обод кунад. Касали бемор дар хона истодагиай, занҷир хари бастагиай, як дод надаромадай ки ҳамин касалӣ чӣ хел аст нест. Аз шумо эътиромона хоҳиш мекунем раиси маҳалларо ташкил кунад, як одами рамона ки саҳми худша дар маҳалла обод кунад, ҷӯйборо ҷазир шидагиай. Як дур надаромадан, вай накардам. Мо дидагием, мо рафтагием уҷо чизи. Майли хай, майли. Хай раиси маҳалла ҳабс шида бошад, дигар бар намонда шаҳр нест. Шоҳман шаҳр рӯзи бурдагӣ маҷлис кардагиам. Худ фаъолияти ҷамъиятие. Ура халқ ҳамон маҳалла интихоб мекунад, маҷлис мекунад. Бигирем. Партовгоҳ магазин нав кушодаган. Аввал партовгоҳ қафо барем 2 метр. Партовгоҳ кунед, дарвоза мекунед, ки ӯ натова вақте ки хай як тараф ҳуй места партовро мепартоянд, дар кор шид маҳкамаш мекунанд. Мошин рафт дарвозаро ҳуй мекунад, партовгоҳ мегирад. Иштирок мекунед, Сафарбек Қурбонзода роҳбари дастгоҳ масъули шаҳракай ӯ боша. Агар ман худам дар кор бошам, мерам якбора вохӯрӣ мекунам, ҳам раиси маҳалларо мемонем. Дар ҳақиқат дар бораи маҳалла гуфтан, аввал хоҳиши худ ман мекунам ки як 4 моҳ пешакӣ ман як хоҳиш пешниҳод кардам дар бораи ҳамун собиқадоромо ки ҳамун аксарияти ҳамун одамо бечора дар ҷангҳои шаҳрвандӣ иштирок карданд, ҷангҳои Чернобил, Афғонистонда шароити зиндагишон бисёр вазмин буд. 10 нафар пешниҳод кардам як 4 моҳ пешакӣ, дигар ҳамонро ягон ҷавобшам наёмад, ягон ҷавобшам наёмад ки ҳамун ягон одаме надорад ки дар хоҷагӣ бисёр ягон ҷо кор кунад ё ки Россия роҳӣ кунад, ягон касе ӯро дастша бигирад. Шароити зиндагишон вазмин аст. Худшон пешниҳод кардагиай. Не, ҳамаш ҳам хеле охир. Наход ҳам 10 нафар баъд ҳамаш. Ҳамаш ҳам хеле туғри ай. Ман 10 нафар ки ҳамин шароити зиндагишон вазмин буд, ҳамонро ман пешниҳод кардам. Дигар ягон ҷавобаш то ҳозир омадагӣ нест, якумаш. Дуюмаш ки раиса ҳаминҷа, муовини раиси ҳамин шаҳрак ҳаминҷада, ина вале нотуғри гап мезанад, ӯро ҷамъомад буд дар онҷо. Ҷамъомад буд, як раиса илтимос як кунам ки ягон хатои ман мегӯм. Дар ҳақиқат авратҳо як 10 нафар авратҳо буд, ай мардина маъно умуман набуд. Раиси маҳаллаш хеле кори ӯ одам гуфтак, дар ҳақиқат дар ҳабс буд, ай ҳабс бо ба фикрам ки ҳамун қарзи қавалаи бисёр дар гарданаш бор карда, гол мегӯянд ки Россия рафтага, Россия рафта, Россия рафта, нарафта, номаълум ай. Дар ҳақиқат ҳамун якчанд метр замини ҳамин одаме ки ҳозир гап зад, замин ҳамира худ кардагиай. Ина комиссия ташкил карданд, рафта бибинанд, якумаш рафта бибинанд. Баъд ман раисарам гуфтум ки пеши ҳамун ҳамин лавлави дарроза ки бирай раис, лавлави дарроза бирай, пеши ҳамун хонае ки ҳамин раиси ҳамин идора коммунал кардагиай, пеши ҳамун агар кӯҳ ворӣ набошад, ман дурӯғгӯ. Кӯҳ ворияй, ҳамун мусоршам трактор мера телаш мекунад, кӯҳ воришта мондагиай. Шифрзавод меравад. О, ба худо ҳамин хеле ҳамунҷа. Ҳамин нигоҳ кард гузашта намешавад. Ягон меҳмон бирава биё ё ки ё газета бинависанд, ҳамон якҷоя кард, ҳамаи пок зарур шарманда мешавад. Рӯза иштирокат ҳамин рӯз қабули шаҳрвандон. Кадомита ки номтан нависондум. Инамҷа номтан нависондум. Мо қариб 20 нафар қабул кардем. 20 нафар ҳаматона номтона нависондум. Муовини аввали, муовини касе ки бошед набошед, беғарз ай корҳои вазифавитон и қабули шаҳрвандона, и қонуна, и иҷроиш дорад. Ҳамаша дар доираи қонун, дар доираи қонун. Мебинед, 15 рӯз муҳлат дорад. Агар як ҳафтада иҷро шед, ман ҳафтаи дигар бо пеши қабули шаҳрвандон ҳаматона мепурсам. Ай пай иҷро шед. Барори кор ҳаматонда иқболу обрӯ. Аввалан саломатӣ чӣ хел? Хона чӣ хел? Ҳама нас худо чӣ хел? Шукр, шукр. Баъдам дуои шумо. Дер хабарат гирифтам? Не, ман худам як ҳамин гуфтам пешам як хонаш рафта будам ман. Хонаш рафта, хонаш хабар гирифта будам. Саломат боша холаҷон, авзои шумо хуб аст. Ҳамин хел даст панҷа қати фарзанд шовар ихтиёрӣ ба равон кард. Додам амра гуфтам насия мошин. Ки ҷода хизмат кардед? Участок восе лайқа ай Душанбе омадам. Ай лаҳу рафтам омадам. Охи гуфта будӣ нависон, хонам рафтам гуфти ҳамин қа ман нависон гуфтем гирифтан ҳамин ҷо овардам. Бо чӣ? Баъд инаме чӣ карданд? Хайна ним нагашти тамом мешавад. Як сол хизмат мекунад. Як част ҳамин восера чӣ мекарди ки амра рӯзои шанбе шуда. Бинавис фамилия номша. Ҳозир мо командирмона иваз кардан апа. Командирмона иваз кардан як каси дига омадагия мо суҳбат мекунем. Фамилия номша бинавис мегӯем. Яка дарахт буда аловӣ дар кунад. Зимистонда ҳечи нест. Малеш. Барам гуфтам шуанбе бозор ақаллан биравам. Иқа дарахт хонада қоқшидагӣ аст? Ҳаст, охи майда кунӣ ки мекунад? Майда кунад, а? Амора зада майда карданд. Хоб пол набоша ки қай тапак папак бикунем. Малеш, малеш. Барам қа баъд як масъалаи дигам аст. 2016 арза додагӣ будем барои участка. Хоб. Аммо участкаро чӣ хеле кунем? Хай ҳозир мебинем. Мо участкада ака камтар танқисӣ кашидестем. Барои фонди манзил мо надорем дар ҷо. Мебинем ки бинавис чӯшон. Тамошобинони гиромии YouTube канали СССР. Ин буд гузориши мо аз рафти қабули шаҳрвандон аз ҷониби раиси ноҳияи Восе Шарифзода Ҷамшед Раҳмон. Ташаккур ки бо мо будед. Мо метавонем.